Салом алейкум бародаро. И сеюм част мешава. Аз сабаби ки памятиш 1.5 гигабайт мешава. Ҳамун парфтани мо ҳам камтар қиинтарак ҳай. Ина нигаҳ кунӣ. Ин ҳамиҷа омаде сана ки хеле ба фикрам пасттар шудаги. О катилои авлараш ина нигаҳ кунӣ. Ина иҷа нафи чапа шудаги. ҳамин хеле кам-кам ҷамъ шуди се тарафи қишлоқ меравад. Рафти се сол мешавад, ҷамъ мешавад, 2 рӯз 3 рӯз ҷамъ мешавад. Я меравад дига бо 2-3 рӯз дига бо тарафи қишлоқ меравад. Ина бародаро иҷа бичи омадеса. иҷа камтар баландиш бураем. аҷа мешавад ҳама ҷоро бинем.
бародарои раки мебинед инҷа хонашон тайлои дамонагие ҳамо ягон чи ки ёфтаошон деворшона ягон чино гирифтесиям ина бояни якне то куҷоро рафтагия ой вазбин омад ки спед накардем ина бародаро ҳамин ки кӯҳе ки десинам хел часпидагӣ ба иштаиш хел часпидаки бисёре бад часпидагӣ наю ҳамин точко дабдагда он чиз кӯҳи наву тарафи и тараф хелози нигаҳ кунед чанд қад кушод шуда на қадар дига кушод шуда ина короче чанд гектар буд 20 гектар буд 15 гектар буд онро чапа када чапа кара ҳамис оварда сайда тарафи қишлоқи поён уяли ин тараф ҳамин то куҷоро рафтааша мебинеда бародаро уяли торговый центр ба торговый центр короче ҳамин лое ки рафта қоқ шидагие мумкин 500-600 метр мондагия то торговый центр ҳамин лой мондагида ҳамин лое ки нукш қоқ шидагие то торговый центр 500-600 метр примерно территориямаш лой нехай и тараф пастарака не тарафе ки иснай инҷа баланда нисбати у тараф уже иса баланд шудагия сакинам нигаҳ кунед камтар нам дора аганед ҳамин лой ҳамин ки омадеса ҳамун су мерава ира бинед ранги овай ира би ҳамаш лое бинем инҷа бародаро ма маку майда майда бирем лайк пайк ҳама чи подписатсав поделитсав наму дига бародаро дармои кине штори тамошо кунанд ҳамин видеоро бафаҳманд ки чӣ гапай чӣ десай ҳозир бесагда ма чӣ бигӯм амҷа мо баланди ами лоя гуфта будем ки аввал да ав тараф сёмка кардан да 20-25 метр аста мумкин зиёдтар амҷа нигаҳ кунед ина инҷа ҷои кирпичора ки деси ҷое ки нав бачаро деси поён хам буд хона буд 25 спокойно нигаҳ ка ина нигаҳ ки чуқурше деси ина во инами лоя инами ки мо болош биромадам лоя охи ҷамъ шуда омадагия ба байни шкафида нигаҳ ки инами ҳама инами лоя накунед ки бобиге кӯҳай не инами лоя инами то намо хати амира деси ина ҳамин лоя инами қадар омадагия бародаро омадагия амира хеле тит кардагия нигаҳ кунед худаш маълума тит шидагия инамиҷа инами ҳамаш лоя ина хе кӯҳ набуд иҷа лоя короче овозаш ки омадеса бошам хел овай болой ҳамун лой омадесада ҳамун боло ягон ҷо хел чашма шудагӣ боша чашма хеле омадеса ина тамошо кунед и тарафа у тарафа тамошо кунед бинед